ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷей. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хонаҳои наву рӯй кардам ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. заминҳои фурӯшиам аз душанбе ҳастае. агар шумо давомхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, маромад сурат маълумот шуд дар номерои имо ватсапи экранбада рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз 35 сомонӣ сар мешавад. заминҳои фурӯшӣ аз душанбе, хонаҳои фурӯшӣ аз душанбе, аз шаҳри бухтар, аз ноҳияи нуробод, аз шаҳри исор, аз шаҳри вархор ва аз территорияи дӯстони азиз хуҷанд ва аз дигар территория ҳастанд ки бо нархҳои арзон. ҳам квартира, ҳам замин, ҳам хона аз ноҳияҳои ҳамин тоҷикистон ҳастае. خب برای نواری ما رو تا آخرش تماشا کنیم. با ویدیو نواری ما لایک گذارین و در کامنت نویسید که از کجا با شما خونه در کار هستیم و در ویدیو آینده پیشکشتان میکنیم. کورس امروزه هزار برابر است به 163 سوم نوار اثر میکنیم. مرحمت رفتین. دوستان عزیز، شخصانی که میخوان که با سرحد قزاقستان گذشته بیان یک کمپانی خوبی رو باشون توصیه میکنیم که پرستیچن گرینس کمپانی اکای عمر. این اکا تجربه 8 ساله کاری دارن که 7 نمون ماشین دارن که ماشینای کامفورتنی زمانوی. برای ماشین ها برای زن ها عدلنی، برای مرد ها عدلنی و برای اویلوی ماشین عدلنی دارن. ماشینای کامفورتنی هست که کانسانر برای زرنیک وای فای دارن. ماشین کامفورتنی 8 ساله تجربه کاری دارن. کمپانی اکای عمر. ما هر کمپانی را توصیه نمیکنیم. کمپانی باوری است و опити кори хуб доранд. ду та рақам аст ки ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд. шуморо аз территорияи Москва, Московская област қабул мекунанд ва ба территорияи Қазоқистон бурда соҳ саломат мебуранд. агар шумо аз номи канали мо гап бизанед, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. ҳар ду номерошонда WhatsApp имо доранд ва компания ки Умар, компания боварӣ ба шумо тавсия метиҳем. марҳамат, шумо занг занед, ба шумо бо маълумоти пурраша худашон фаҳмода метиҳанд. аз ҷои хоб ва кортон омада мегиранд. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи нуробод, дар деҳаи шаҳраки сабз гуфтага аст. соҳибош ноҳияи нуробод, деҳаи шаҳраки сабз. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ дӯстон ки дар тирезаҳош часпондага аст. даруни хона ҳамаш берун шкати шкатур кардагӣ аст. хона обшим тайёр аст. боз барои заборуи гирдаш ва ошхона банияш фундаментушам рехтаги тайёр аст. инчунин кухни бания дорад. дӯстон азиз, хона қариб ки 95% тайёр аст. фақат камтар рангу бор мондаги аст, дигар тамом. кухни бания ҳаст. полни худ шкатур, монтаж ва дар тирезаҳош часпондагӣ. дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ ки бо муомила мешавад. нархаш бениҳоят арзон аст ки сирошна акада пул дар кушта. 110 000 сомонӣ бо кадоме ки мехарам мега арзон мекунем. ин ҳамин рақамҳои расмӣ аст ки промои кор мекунад ва дар рақамошонам ҳам имо ҳам WhatsApp пайваст дорад. рақамҳои расмияи имо WhatsApp дорад. шахсоне ки мехарен ё ки занг занен ё ки дар WhatsApp имошон нависем, нашод мега хона бо муомила мекунем. хона ку ҳамаш монтаж шкатур кадаги тайёр аст. дар тирезаҳош кати. марҳамат, шахсоне ки мекарен ба шумо тавсия метиҳем. дӯстон азиз, шумо агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, мо рекламада мегузорем. марҳамат, рӯй кунем. мо дар видеои оянда ҷӯш мекунем. лайкҳоро фаромӯш накунед, навора падлисаш кунед. мегзарем ба дим квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри душанбе, дар гипразем, дар навбаҳор гуфтага аст. соҳибош ду хонага квартира аст ки дар 7 ошӯина қарор дорад. 65 квадрати метр. об свет ҳаст. ҳоҷатхона, ошхона, бания, кухни, термис, ремонтҳои замонавӣ. квартира холия, мақсад ки дигар чоша ба фикри худтон меёред. квартира тайёра барои зиндагӣ кардаам. фақат харидори аниқ мега занг занед, чунки одамони коргара мегад беҳуда нороҳат накунед. нархи квартира дӯстон азиз 365 000 сомонӣ аст ки боз муомила мекардиянд. ду хонага 7 ошӯна, 65 квадрат, ҷои нағз, ҳама чизои лозимӣ дар наздикиша. шахсоне ки агар мехариданӣ бошед, рақамошон дар поини видео аст. тисела кор мекунад, метавонед ки харидори аниқ бештар маълумотша гирем. дӯстони азиз, аз куҷое ки ба шумо квартира, замин, хона, мошин чӣ хеле ки ба шумо лозим бошад, аз куҷое ки мехаред, дар комментари нависед. мо дар оянда баҳри шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар шаҳри Қурғонтепа аз бозори Фаровон мега ҳамагӣ то хонара 8 километр роҳ аст. шаҳри Бухтар аз бозори Фаровон 8 километр то хона. 4 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки лаби роҳи калон аст ки обсфечам аст, дарахтони мевадиҳанда дар тирезаҳои нав хонаҳо хай обшим тайёр аст. 4 сотиқ замин 3 дар хона тайёр, ошхона баня кухни ҳамаш аст, ҳоҷатхона дорад. нархи хона мегӯяд 185,000 сомонӣ аст, бо муомила мешавад ва шахсоне ки мегирад ин рақамҳои мегафоншон аст. 185 та нарх шавад, мақсад ки харидори аниқ боша мегӯяд муомила мекунем. дӯстони азиз, агар шумо харидори аниқ бошед, агар агами хонара мақсад ки ин рақамҳошон аст, мегафон кор мекунад, метавонед ки занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳибашон гиред. Марама мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар тарафи дарвозаи Ромид гуфтагӣ аст, соҳиби доми 18. духонага квартира аст ки дар 9 ошӯна қарор дорад, 57 квадрати метр. хона бо об свеи таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, хона бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад. доми 18 ошӯна мега дар 9-аш қарор дорад. хона обшим ҳама чиз шароитош аст, мега термис, мебел, чизе чорааш кати мақсад об свет, лифт ҳамаш кор мекунад, мегӯяд мақсад ки ҷошҷои беҳтарин аст. доми 18 ошӯна дар 9-аш қарор дорад, бо чизе чорааш аст. ҳай шахсоне ки мегирем бо маълумоти бештар мегӯяд, инчунин мегӯяд документошам 100% ай. дастфирошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 230,000 сомонӣ ки бо муомила мешавад. 230,000 сомонӣ. шахсоне ки мехаред марамат занг занед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо я лайка дариқ надоред, занед лайки бепула ва навора подлисаш кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум хонаи фурӯшӣ ё ки замини фурӯшӣ дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафи болои масҷиди Меҳкалон гуфтагӣ аст, соҳибош. аниқтараш замини фурӯшӣ бо фундаментош. шаҳри Душанбе, болои масҷиди Меҳкалон. 6 сотиқ замин дӯстони азиз ки фундаментошам рехтагӣ аст, вақто аниқ мекунен, нархеш мегӯяд 90,000 сомонӣ аст ки муомила дорад. 90,000 сомонӣ 6 сотиқ замин аз Душанбе, болои масҷиди Меҳкалонда. шахсоне ки мехаред рақамҳошон дар поёни видео аст, мегафон кор мекунад, метавонед ки бештар маълумотҳои пурраша гиред. бисёр дар комментария хоҳиш карданд ки аз Душанбе замин ёбем, ина ба шумо замин дигар ҳозираша замин аст, ҳамиқа замин аст. агар маъқултон боша марамат тамос гиред. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. бо як квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район гуфтагӣ аст. хоб обшим сентршда райони Ленинский районда мегӯяд, обшим дуруна медорад, ҳамин маркази Ленинский районда. ду хонага квартира аст ки дар дуюм ошӯна қарор дорад, 42 квадрати метр. бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. ду хонага 42 квадрат хай хона тайёре барои зиндаӣ кардан. нархи квартира мегӯяд 220,000 сомонӣ аст, бо арзон мекунем ва рақамҳошо 918. шахсоне ки мегирен метавонед ки бештар маълумотша гирен. квартира хай ремонтдара барои зиндагитон 100% тайёр аст. нархша бо чӣ хеле такрор мекунам, 220,000 сомонӣ савдо дорад. метавонед ки бештар маълумотша гирем. аз куҷое ки ба шумо квартира, замин, хона ки лозима дар комментария нависед, мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, дар қафои бозорчаи ТЭЦ гуфтагӣ аст, соҳибош. шаҳри Бухтар, маркази шаҳр, қафои бозорчаи ТЭЦ Кривой. 3 хонага квартира аст ки дар 5-ум ошӯна қарор дорад, 70 квадрати метр. об свечам аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. об ва оби гарму хунук аст ва термис, кондитсионерам дорад. обшимаш 100% аст, қоидави насос пасосо часпондагӣ аст. инчунин шифонер ҳамаш қоидави боз калидорам дорад. 70 квадрат дӯстони дурмуш бемеяд кушода 3 хонага 5-ум ошӯна 70 квадрати метр. дастфирошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 320,000 сомонӣ ки бо муомила мешавад. 320,000 сомонӣ омада бинен мега савдо мекунем. қатиш бо инаи мақсад кондитсионер, шифонер ҳамин чизошам қатиш меистанд. ина бо диққат тамошо кунед дурунои квартира, баъд рақамҳо шуда ина мегафона занг занен, бештар маълумотша гиред. дӯстони азиз, боз такрор мекунем, шумо дам агар намхари квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, замини холии мошин, чизе ки боша маромад рӯй кунед, реклама мекунем.
мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар Криксой гуфтагӣ ҳастад. Аймолбозор мегӯяд ҳамагӣ 1 километр мегӯяд то хона роҳ ҳастад. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хона кардагӣ ҳастад. хонаи навсох, хонаи тайёр. ду дар хона, якта коридор, як баня мегӯяд дора. хона тайёра барои зиндагӣ кардан ва обшам ҳастад. гирда ванашта полни одамо зиндагӣ доранд. нархи хона бениҳоят арзон аст ки сарошна пул дар кор. нархаш 65,000 сомонӣ аст. дӯстон азиз ки бо хайхачон муомила мекунед. ай ноҳияи Данғара дар Криксой, ай молбозор мегӯяд ҳамагӣ 1 километр поён. 65,000 сомонӣ аст. бо хайхачон занг занем, бо маслиҳат кунем, мумкин арзон бисёртар кунам. лайкора фаромӯш накунед ва навори моро агар имконият бошад дар ки ҷое ки метавонед подписааш кунед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ дар 12 микрорайон гуфтагӣ аст. доми 28, яъне ки 12 микрорайон шаҳри Хуҷанд, 28 квартира, доми 28. духонага квартира аст ки дар 9 ошона қарор дорад. 50 квадрати метр. ремонтош ремонтои нав кардагӣ аст. мегӯяд соҳибаш об свечам аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ ҳамаш тайёр аст. лаби роҳ да мегӯяд 12 микрорайон у дароги, яъне ки лаби роҳи калон да мегӯяд соҳибаш. хоб квартира мегӯяд дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 270,000 сомонӣ ки боз муомила дорад. ин ҳамин рақамҳои тисели соҳибшуда. шахсоне ки аз Хуҷанд квартира лозим бошад, ина нархи арзон духонага 9 ошона бо нархи 270 бо савдо дорад. агар ягон маълумотошро нафаҳмида бошед, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳанд. ҳамаи чизои лозим мегӯяд дар наздикиш ҳастад. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар пеши бозорча гуфтагӣ аст. соҳибаш домои пеши бозорчаҳош, яъне бозорчааш. якхонага квартира аст ки дар 7 ошона қарор дорад. 36 квадрати метр. боб свей таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. дом мегӯяд худаш мега 7 ошона аст. дар 7-умаш амин квартираи мо қарор дорад. якхонага 36 квадрат. хоб 7 ошона дастон азиз, ремонтшава ремонтои хуб аст. духонагам кадавафкиро мешавад. пеши бозорча ҳама чи дар наздикӣ шавад ва инчунин об свеча мегӯяд дорад. нархи квартира мегӯяд 117,000 сомонӣ аст. бо арзон мекунад ки бениҳоят арзон 117,000 сомонӣ шахсоне ки мегиранд бо арзон мешавад. хай дидестед ки дар навор квартира чӣ хел аст. агар ба шумо ҳамин хел квартира лозим бошад, маъқултон бошад, на бо занг занед, мегафони соҳибшон маълумотои пурраша занг зада гиред. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ арзон аст ки қарор дорад дар ноҳияи Фарход дар совхози боло гуфтагӣ аст. соҳибаш 7 сотиқ замина ба дор азиз ки қариб ки ду дар хона қати якта верандаш ҳаст. ду дар хона, хонаи аднаскани якта веранд дора мегӯяд. хоб об свечам аст. хай бо маълумотои пешами хона обшим коробкаи сохтмонош нопрай. ноҳияи Фархор, совхози боло гуфтагӣ аст. 7 сотиқ замин, временка, аднаскани ду дар хона, як временка дорад. дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 35,000 сомонӣ ки бо хайхачон муомила мекунем. ягон мошинам боша мекунад ва мошинам алиш мекунем. нархаш 35,000 сомонӣ, нархи арзон аст. хоб шахсоне ки мехаред ягон вариант дошта бошед, на рақамҳои мегафон шуда кор мекунад, метавонед занг занед. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда.